муроҷиатномаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба сокинони пойтахт. ба тамоми сокинони шаҳри Душанбе муроҷиат намуда эҳтиромона даъват ба амал меорам ки якдилонаю фаъолона дар тадбирҳои ба шаҳри Гулриз табдил додани пойтахти мамлакат саҳм гузошта, дар мавсими сабзу хӯрамгардонӣ ва шинонидани гулу бутаҳои ороишӣ дар назди манзили зист, боғҳо, хиёбонҳо ва канори роҳравҳои пойтахт гулҳои садбарги гуногунранг шинонида парвариш намоям. бо ин иқдом мо на танҳо шаҳри худро гулрезу гулпӯш мегардонем, балки дар рушди эҳсоси зебоипарастии аҳли ҷомеа ва дар ободиву шукуфоии сарзамини аҷдодии худ саҳм мегузорему ба насли ҷавону навраси мамлакат дӯст доштани табиат, шаҳру деҳот, маҳалли зист ва сарзамини худро меомӯзонем. сабзу хӯрамгардонӣ, гулзору шодобкорӣ, зебою ободсозии маҳалли зист, саҳни ҳавлию хона, кӯчаю маҳалла ва шаҳру деҳот аз анъанаи қадимии мардуми тоҷик ба ҳисоб рафта таърихи бисёр ҳазорсола дорад. имрӯз ин анъанаи қадимию таърихӣ дар тоҷикистон таҳти ҳидояту роҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон идома дода мешавад ки намунаи олии он талошу тадбирҳои пайвастаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар самти ободонию зебо ва сабзу хӯрамгардонии пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе мебошад. ниҳолшинонию гулшинонӣ ва сабзкорӣ аз қадимулаён барои тоҷикон рамзи зиндагии шоиста, хӯррамӣ ва шодобӣ ба ҳисоб меравад. тавсифу тараннуми гулҳои атрогину сабзаҳои махмалин дар адабиёти ҳазорсолаи тоҷик мақоми арзандаву собиқаи тӯлонӣ дорад ки гувоҳи завқи баланди зебоипарастӣ ва санъати волои шаҳрсозиву шаҳрдории мардуми гулкору бунёдкори мо мебошад. дар байни гулу бутаҳои ороишӣ гули садбарг мақоми шоистае дорад ва дар тӯли таърихи халқи тоҷик ҳамчун рамзи зебоӣ ва ҳусну таровати хоса пазируфта шудааст. аз ин ҷиҳат мувофиқи мақсад аст ки дар баробари дигар ниҳолу бутаҳои ороишӣ гули садбарг зинати ҳамешабаҳори шаҳри Душанбе бошад, зеро гули зебою пуртароват ва бисёрсолаву ба иқлиму обу ҳавои хӯрамшаҳри мо муносибу мутобиқ мебошад. бешубҳа далели маданияти баланди шаҳрдорӣ ва эҳсоси нотакрори зебоиву зебоипарастӣ хоҳад буд агар ҳар як сокини пойтахти азизамон дар ҳавлӣ ва гирду атрофи манзили зисти худ гули садбарги ҳамешасабз шинондаву парвариш намоянд. дар натиҷаи дастгирии иқдоми раиси шаҳри Душанбе аз ҷониби мо сокинони пойтахти азизамон Душанбе ба шаҳри шоҳи гулҳо, садбарги нозанин табдил ёфта, хиёбонҳои гулфишони он ба тамоми намудҳои гули садбарг ки дар дунё маъмулу машҳур аст зебою зинатбахш мегардад. гулрезу гулпӯш гардидани Душанбе барҳақ арзишу моҳияти таърихӣ, фарҳангӣ ва тарбиявӣ дошта ҳар гули садбарг барои ҳар сокину меҳмони пойтахт, хусусан насли ҷавону навраси Тоҷикистон муждаи ободию зебоӣ мерасонад. гули садбарг мешинонему парвариш менамоем то шаҳри азизу дилорои Душанбе ба шаҳри боз ҳам зебою гулпӯш ва гулрезу ҳамешабаҳор табдил ёбад.